бинандагон, мухлисо, муборизо, хабари нохуш айни ҳол дар Тоҷикистон заминларза рух дод. Мардум паропар ҳама дар берун ҳастанд. 7 балл барои мардум яъне сабшени омадагӣ аст. валнаи дуюм аз қафо меган омада истодааст. мардум огоҳӣ карданд ки то ки мардум хонаҳошона тарк карда берун бирояд ва ҳамаи мардум айни ҳол хонаҳошона тарк карда кӯча биромада истоданд. аз он ҷумла хонагиҳои мо ҳам ва ғайра ҳамаҳо, яъне бо гуфтаи гӯем хабарҳои худи ҳамун ҳукумат гӯем ё давлат гӯем ниқтараш сабшениҳое ки барои мардум омадааст, то ки бали яъне валнаи дигарам дора аз қафо. барои ҳамун агар ҳамватанои азиз хонавода на хеш таборотун дар Тоҷикистон боша огоҳ кунен, занг бизанен, хабар битен ки меган хеле заминларзаи сахте буд. воқеан ҳама мега дар замин шиштем, дигар гашта намешид. 7 балл будааст заминларза ва айни ҳол валнаи дуюм интизор аст. ин шав чӣ мешавад дар Тоҷикистон номаълум аст. ҳамватанои азиз, тақрибан гӯем ки як чанд дақиқа пеш буд ин хабар. ҳама дар паника, яъне гирья кардан, доду вой. гӯем ки мо ҳам ранги ҳамун минтақаи Туркия мешем ва ғайра мешем. бисёр мардум камтар тарс ваҳмам доранд дар дилшон, ки ба ҳар ҳол ҳамватанои азизам ба ҳамаи ҳамин нигоҳ накарда хонагиҳотона бигем ки то ки ҳамон оромира бигем чӣ кунанд, паникада дода нашаванд. ба ҳар ҳол ин табиӣ аст, касе муқобили гап зада ва биромадаам наметавонад. худо кунад ки ин бало аз сари мардуми тоҷики мо бе ягон талафоти ҷонӣ ва молӣ яъне яктараф шавад. не ки ба ҳар ҳол инсонӣ ҳаст ва валнаи дуюмаш соати чанд мешавад, кай мешавад, тақрибан номаълум аст. не ки хеле заминларзаи шадид. ва аз душанбе хабар доданд ки хеле дар душанбе вазмин буд, яъне ки аз суғд дида дар душанбе яъне пойтахт хеле вазмин гузаштагӣ аст. ҳоли дар айни ҳол аз ягон талафоти ҷонӣ ё ки молӣ ягон хабар нест. иншолло мардум бигем ки самое главное саломат бошанд. хабарҳо боз пасонтар аз гӯем дигар каналҳо, дигар хабарҳои расмии давлатии Тоҷикистон шояд барои шумо хабар битанд, гарчанд баъзе чизҳоро пинҳонам кунанд, хабар метаҳанд. аммо аз шумо хоҳиш мекунам ин видеоро ҳатман, барое ки зиёд намекунам, кӯтоҳ, ҳатман ба тамоми бародаро ҳамватано равон кунед, то ки аз хонаводаи худшон, аз ҳоли хонаводашон бохабар бошанд, яъне ки занг бизананд. ва ҳар хабаре ҳаст ҳатман чоп кунед дар фейсбук, телеграм, ютуб ва ҳар чизе ки шумо доред, инстаграм чоп кунед, то ки мардум, яъне ки инсонҳо бидонанд чӣ шида истодааст ва ба ҳамун нигоҳ карда бигӯем ки тасмим бигиранд. албатта барои ин кор мо ҳукумата гунаҳгор карданӣ нестем ва гунаҳгорам карда наметавонем, барое ки ин дасти ҳукумат нест, ин дасти офаридгор аст, яъне ки заминларзаи табиӣ аст. дар инҷа ягон инсон айб надорад. агар гарчанд айб дошта бошаям, дар баъзи иштибоҳоти сохтумонӣ ки дар Туркия нишон дод, сохтумониҳои ғалат ва гӯем ки яъне гузаронда, барои пул шида гузаронда, пул кор кардагӣ бошанд, он сохтумонҳое ки чапа шава, агар шояд дар оно он инсонҳои комиссия ва ғайраҳо бигем аз он ҷумла ҳукумат гунаҳгор шида метавонад. дигар дар дигар ҳолаташ дигар мо ягон кира гунаҳгор карда ва тӯҳматам ё ки ба ягон гапи зиётиам гуфтанӣ нестем. узр ки бениҳоят свет аз ин тараф аз он тараф навор на он қадар хуб аст. умедворам ки садо хуб боша муҳим. ҳамватанои азиз,
ҳатман навора ба ҳаматон расонем кӯшиш кунед. ҳамватанои азиз, дар айни ҳол рости хонагиҳои мо дар кӯча ҳастанд. кӯдаки майда қатӣ ҳам ма биромадагӣ дар кӯча адёлу чизошона гирифта дар кӯча истодагӣ ҳастанд. хонагиҳотона таъкид кунед, то ки як шав аст, кӯшиш кунанд дар хонаҳо набошанд. имшаб ҳичи намекунад. тоҷикистон баҳор аст, гарм аст. курпачашона бигиранд, кӯшиш кунанд дар як ҷои амнтар, беринтар, ягон агарод, ҳавлӣ ё таи домо, ягон дуртари домода, ягон ҷода ҷо шаванд, хубтар мешавад. то аз оне ки хусусан домои навсохт, домои кӯҳнадаку гарантия ҳаст. домои ссср гарантия дора, ва чапа намешаванд. не ки хусусан ҳамун домо ва газотона ҳатман маҳкам кунед. ҳатман хонотонда агар бутулкаи газ ва ғайра чизҳо боша, маҳкам кунед то қадри имкон. берин бирорен, дар дурун намонад. дар ҳолати агар зер куна, ягон ғалтида, ягон чиз нагрузка биёяд, кафида бозам зарари зиёд расонданаш мумкин аст. ҳамватанои азизам, бехатари хитона эҳтиёт чӣ кунед, таъмин кунед ва ҳаматон якдигаритона даст ба даст бошен. ҳама ин бало офат мегзара. аз ин сахтош омад гузашт ва инша мегзара. ҳичи гап надорад. боқӣ саломат, сарбаланд бошен. ҳатман навора тақсим кунед, аз шумо хоҳиш мекунам. боз мо пайгирӣ мекунем чӣ мешавад.